با қарори маҷлиси вакилони халқи шаҳри Исфара яке аз кӯчаҳои маҳаллаи 11-уми шаҳр, номи яке аз фарзандони барӯманди диёр, собиқ директори Ҷамъияти саҳҳомии кушодаи Шабакаҳои барқи Исфара, шодравон Мансурҷон Ҷӯраевро гирифт. Дар маҳфили ёдбуд ва маросими кушоди лавҳаи ёдгорӣ роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, сокинони маҳалла, дӯстону ҳамкорон, наздикону пайвандон ва меҳмонони зиёде ширкат доштанд. собиқадори соҳаи матбуот Судуриддин Маҳкамов маҳфилро ҳусни оғоз бахшида бо баробари зикри хислатҳои ҳамидаи инсонӣ ва амалҳои шоистаи Мансурҷон изҳор дошт, ки шодравон Мансурҷон Ҷӯраев тавонист, ки хешро ба ҳайси як шахсияти равшанзамир, сарвари созандаву бунёдкор ва маъруфу барӯманд муаррифӣ карда, дар байни ҳамзаминону ҳамзамонони хеш мавқеи мақоми хосаи худро пайдо намояд. муовини раиси шаҳр Ҷаъфархоҷа Ҳайдарзода зимни баромади худ таъкид дошт, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Раҳмон зимни суханрониҳояшон борҳо таъкид месозанд, ки зиндагиномаи ҳар як шахсиятҳои маъруфи Тоҷикистон як мактаби таҷрибаи ҳаёт мебошад. омӯзиши ҳаёту фаъолияти онҳо дар тарбияи эҳсоси наҷиби ватандӯстӣ, садоқату хизмат ба ватан ва худшиносии миллӣ зарур аст. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара низ дар баробари арҷгузорӣ ба шахсияти бузургмардони миллатамон ва омӯзиши амиқу ҳамаҷонибии осори онҳо вазифадор аст, ки ин мероси ҷовидониро ба хотирии тарбияи наврасону ҷавонон дар рӯҳии башардӯстиву инсонпарварӣ, ватанхоҳиву ватандорӣ, илму ҳунаромӯзӣ ба ахлоқи ҳамида истифода намояд. дар ин ҷода пардабардорӣ намудан аз лавҳаи ёдгорӣ ва номгузорӣ намудани кӯча ба номи яке аз фарзандони барӯманди диёр, яке аз шахсиятҳои ба ҳамагон азизу арҷманд, собиқ директори Ҷамъияти саҳҳомии кушодаи Шабакаҳои барқи Исфара, вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳр шодравон Мансурҷон Ҷӯраев дар ҳаёти иҷтимоиву фарҳангии шаҳри Исфара рӯйдоди воқеан хотирмон мебошад. дар раванди чорабинии мазкур ҳамчунин ходими намоёни давлативу ҷамъиятӣ Мирзошариф Исломиддинов ва собиқадори соҳаи барқ Ҷурабек Музаффаров баромад намуда таъкид доштанд, ки ба тасвиб расидани қарори маҷлиси вакилони халқи шаҳри Исфара оид ба гиромидошти хотираи неки ин марди қавииродаву мубориз, роҳбари кордон ва ташкилотчии бомаҳорат, инсони нексирист, собиқ сарвари ҷамъияти саҳҳомии кушодаи Шабакаҳои барқи Исфара шодравон Мансурҷон Ҷӯраев номгузорӣ шудани яке аз кӯчаҳои маҳаллаи 11-уми шаҳр худ далели қадршиносии меҳнати софдилонаи пурсамар ва хизматҳои шоиставу шоёни ӯст. дар ҳақиқат қадршиносӣ кардани хизмати шахсонӣ ба халқу ватан хизмат карда, гиромидошти рӯҳи шахсони бузург, ин ҳам сиёсат аст рафиқон, ин ҳам сиёсат аст ва ҳам барои тарбияи насли наврас ин як хизмати бузург аст. он шахсоне ки ҳозир ба вои расида истодаанд, ҷавононе ки кор карда истодаанд, аз ин қадршиносӣ хулоса бароварда истода дучанд меҳнат мекунанд. қатъи Мансурҷон мо аз даври донишҷӯӣ мо сал 39 калон буд ва хурд буд, ҳарду мо шиноси нағз будем. ҳар як кору мо дигар мо маслиҳат мекардем. баъде ки Мансурҷон Шабакаҳои барқи Исфара сардори шӯъбаи фурӯш шуда омад, мана маҷбурӣ ако шумо ёни мана нестед, мана қатъи гирифта омад. дар давоми 31 соли кориш Мансурҷон ҳама хел хислатҳои аҷоиб дошт, ки инсони аз ҳама сифати боло дошт. чунки ягон бор ягон одам сухани не нагуфтааст. ҳама сухани фақат кор иҷро мешуд, ки ягон кас дар намондааст пеши Мансурҷон монда. бародари марҳум Муқтадилбек Ҷӯраев аз номи аҳли оила барои эътибору арҷгузорӣ ба хизматҳои шоиставу шоёни Мансурҷон Ҷӯраев ба роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳри Исфара ва ҳамаи онҳое, ки дар ин кори хайр самгузорӣ намуданд, изҳори сипос намуд. сипас дар вазъияти тантанавӣ парда аз рӯи лавҳаи ёдгорӣ бардошта шуд. гиромидошти хотираи неки ҳамсинфи мо, бародари мо ва дар ин маврид номгузорӣ шудани кӯчае, ки дар он албатта саҳм ҳиссаи Мансурҷон дар он бузург аст, ба номи он кас имрӯз як ботантана гузашт. Мансурҷон Ҷӯраев дар ҳақиқат ба ҳамин ном, ба ҳамин кор барои хотираи нек
сазовор аст. мо ҳамсинфон албатта ин чизҳоро бисёр дарк кардем. номи бародари азизи мо ҳамавақт дар ёди мо, симои зебои ӯ дар дилҳои мо, дар ёдҳои мо абадӣ боқӣ мемонад. ӯ бо кори некаш, бо рафтори некаш, бо хислатҳои некаш дар дилу дидаи мардуми ин диёр албатта доим зинда аст. чуноне ки мавлоно ҷомӣ мегӯянд, сафҳаи даҳр буд дафтари умри ҳама халқ, инчунин гуфт хирадманд чу андеша гумошт. хуррам он кас ки дар ин сафҳаи даҳр аз ҳама ҳарф рақами хайр кашиду асари хайр гузошт.